ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи вазни ним сабук UFC Макс Холлоуэй гуфт ки дигар дар вазни ним сабук баромад намекунад. ма дигар дар вазни ним сабук баромад намекунам. ма дигар хӯрокҳои дӯстдоштамро рад карда наметавонам. барои ҳамин вазни сабук ин ҳамон вазне ҳаст ки ман дар он ҷо баромад кардан мехоҳам. дар ин ҷо барои ман бисёр муҳорибаҳои шавқовар аст ва мо дар ин вазн ҳамаи чизро аз сари нав оғоз мекунем. агар шумо фикр кунед ки дар UFC 300 дар муҳориба зидди Ҷастин Гейҷ версияи беҳтарини ман буд, пас интизор шавед вақте ки ман ин дафъа барои дар ин вазн баромад кардан омода мешавам. ҳозир ман дар рейтинги вазни сабук дар ҷои панҷум қарор дорам ва ин беҳтарин аст. ма тобистонӣ баргаштан мехоҳам ва мо мебинем ки кадом ҷанговар ҳамон вақт рақиби мо шуда метавонад. умедворам ки ман ғалабаи калон ба даст оварда метавонам ва баъд соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешавам, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунем ки Макс Холлоуэй ягона ҷанговаре ҳаст ки соҳиби камарбанди муваққатӣ, соҳиби камарбанди доимӣ ва соҳиби камарбанди БМФ шуда буд. ба ғайр аз ӯ дигар ягон кас ин корро кардагӣ нест. тобови ҷангори бебохти вазни 61 килограмми UFC Умар Нурмагомедов дар суханҳои чемпиони вазни худ Мераб Двалишвили ки гуфт ки Умар аз муҳориба зидди Сонг Ядонг даст кашид, ҷавоб дод: ман тайёрам ки зидди кадом рақибе ки набошад муҳориба гузаронам. касеро ки UFC ба ман диҳанд бо ҳамон меҷангам, чунки ман беҳтарин дар ҷаҳон будан мехоҳам. чемпион ҳамон шахсе ҳаст ки аз дигарон дида зуртар аст ва барои ҷанг бо касе ки набошад омода аст. чемпион оне нест ки барои худ рақиб интихоб мекунад ва мегӯяд ки инаш арзанда аст, дигараш арзанда нест. ман Мерабро пас заданӣ нестам. агар ки ман ин корро мекардам, пас ман бахшиш мепурсидам. ӯ шахсе ҳаст ки аз поёниҳо ба боло баромада чемпион шуд. ӯ шахси хеле меҳнатдӯстор аст. байни мо танҳо камарбанди чемпионӣ аст ва ягон сабаб барои таҳқир кардан нест. вақте ки муҳорибаи моро таъин мекунад, мо танҳо муайян мекунем ки кадоме аз мо зуртар аст, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, бояд гуфт ки Умар Нурмагомедов ин муҳорибаро арзанда аст. ҳамчунин ӯ насаби хеле машҳур дорад ва муҳориба зидди ӯ барои Мераб муҳорибаи хеле хуб мешуд. лекин Двалишвили эълон карда гуфта истодааст ки Умар арзандаи ин муҳориба нест. ба фикри худи шумо дӯстон, Умар Нурмагомедов арзандаи муҳорибаи унвонӣ ҳаст ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. дӯстон, шояд ки бисёриҳои шумо аҳамият додед ки Ҳамзат Чимаев пеш аз муҳориба зидди Роберт Уитакер ба монанди Ҳамзати пешина набуд ва ин чиз сабаб дорад ки худи Ҳамзат сабабашро гуфт. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. медонӣ, аз як ҷо ба ҷои дигар кӯчидан хеле душвор аст. бисёр корҳое буданд ки ман бояд онҳоро ҳал мекардам ва боз ман бояд ки оилаи худро ба дигар кишвар меовардам. илова бар ин, ман бояд ки дар зал бошам. 2 маротиба дар як рӯз бояд тамрин кунам. барои муҳориба омода шавам. мураббиҳои нав, дастаи нав. чанд рӯз пеш писарчаи маро ҷарроҳӣ карданд ва боз баъди муҳорибаи ман ӯро дуюм ҷарроҳӣ интизор аст. ӯ 1.5-сола аст ва як гурдаи ӯ бемор аст. саломатии ӯ хеле вазнин буд ва табибон ҷарроҳӣ гузарониданд. алҳамдулиллоҳ, ҳозир баъди ҷарроҳӣ беҳтар шудааст. падар будан душвор аст. шукри худо ки ӯ солим аст, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, акнун шумо медонед ки барои чӣ Ҳамзат пеш аз муҳориба дар пресс-конференсия ва дар муҳорибаи рӯбарӯ ба монанди пешина набуд. мо бошад ба фарзанди Чимаев ва ба ҳамаи кӯдакони рӯи дунё саломатӣ хоҳонем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.